соли ҷорӣ аз ҷониби саркардагон ва аъзоёни гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятии вилоят дар майдони Исмоили Сомонии шаҳри Хорук гирдиҳамоии ғайриқонунӣ ташкил карда шуд. гирдиҳамоии ғайриқонунӣ рӯзҳои 25, 26 ва 27 ноябри соли ҷорӣ идома ёфта, эътирозгарон талаби вохӯрӣ бо раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва дигар намояндагони сохторҳои давлатиро карданд. Санаи 27 ноябри соли ҷорӣ тахминан соати 14:00 раиси вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон Мирзонабод Алишер Худобердӣ бо ҷамъомадагон дар майдони Исмоили Сомонии шаҳри Хорук вохӯрӣ намуд. Номбурда аз эътирозгарон талаб кард ки тартиботи ҷамъиятиро қатъиян риоя намуда майдонро тарк созанд ва осоиштагии мардумро халалдор накунанд. раиси вилоят дар доираи ваколатҳои худ ба саволҳои иштирокчиёни тазоҳуроти ғайриқонунӣ ҷавобҳои мушаххас дода изҳор намуд ки барои таҳқиқи холисонаи ҳодисаи дар рӯзи 25 ноябри соли 2021 ба вуқӯъ омада аз ҷониби прокуратураи вилоят гурӯҳи фаврии тафтишотӣ таъсис ёфта тафтишот идома дорад. аммо эътирозгарон ба ин қаноат накарда аз ҳиссиёти баланди авбошӣ ва ҳисси бадбинӣ барқастона ба раиси вилоят ва ҳамроҳони ӯ ҳамла намуда бо мақсади қасдан расонидани зарари вазнин ба ҷони онҳо аз предметҳои ба сифати силоҳ истифодашаванда истифода намуда ба вакили маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Гиёзода Азизқодир зарари вазнини ҷисмонӣ расонидаанд. бо мақсади пешгирии идомаи кирдорҳои авбошонаи эътирозгарон намояндагони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ маҷбур шуданд ки аз силоҳ сӯи ҳаво тири огоҳикунанда паронанд. оид ба ҳодисаи мазкур аз тарафи прокуратураи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо моддаҳои 328 қисми 2, 330 қисми 1, 237 қисми 3 банди А ва 110 қисми 2 бандҳои А ба ҷои кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда пешбури тафтишоти пешакии он идома дорад. аз сокинони шаҳри Хорук ва дигар ноҳияҳои вилоят эҳтиромона хоҳиш карда мешавад ки тартиботи ҷамъиятӣ ва осудагии мардумро халалдор насозанд, чунки ҳар як амали ғайриқонунӣ дар худ ҷавобгарӣ дорад.